дар толори факултети санъати муассисаи давлатии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ба муносибати 50-солагии фаъолияти меҳнатии мусиқишинос марҳум Наим Ҳакимов конфронси ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. дар конфронс намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, устодону донишҷӯён ва аҳли пайвандони номбурда иштирок намуданд. тавре таъкид карда шуд, саҳми Наим Ҳакимов дар рушди санъати мусиқии миллӣ, муаррифии он дар сатҳи байналмилалӣ ва омода намудани шогирдони бомаҳорат хелоназаррас мебошад. ман шахсан ро дар давраи донишҷӯён дар донишгоҳи давлатии санъати Тоҷикистон дар кафедраи навтаъсиси таърих ва назарияи мусиқии шарқ мешинохтам. устод хеле як табиати бениҳоят гӯем ки ҳамин ба илм бахшида, ба мусиқӣ бахшида доштанд, гарчанде ки дар мадди аввал донишҷӯяшон он кас дарсҳози мусиқиро боб мехонданд, баъдан рӯ ба илм оварданд ва таҳқиқотҳои зиёде дар илми мусиқишиносии тоҷик расониданд. номбурда соли 1955 дар шаҳри Хуҷанд дар оилаи зиёӣ таваллуд шуда, пас аз хатми коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз ва донишгоҳи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода соли 1978 фаъолияти корияшро оғоз кардааст. ӯ яке аз таъсисдиҳандагони Академияи мусиқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва факултети санъати донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров аст. Ҳакимов Наим Ганич ки яке аз таъсисдиҳандагони факултети санъат имрӯз шинохта мешаванд ва дар миқёси ҷумҳурӣ ва хориҷ аз он ҳамчун як санъатшинос, муҳаққиқ, таҳлилгари хеле хубу тавоно мо мешиносем. имрӯз мо таҷдил карда истодем. имрӯз ҷавонони мо шавқу рағбати хеле зиёд ва хеле хуб доранд ба санъату фарҳанг ва имрӯз аз тарафи ҳукумати кишвар таъсис додани озмунҳои масалан шавқоваркунанда барои ҷавонон бедоркунанда ки масалан дар сатҳи ҷумҳурӣ хеле дар як сатҳи хубу олӣ баргузор мегардад, ташкил карда шудааст ки ҳамарӯза ана ҳамон мутахассисони хубу варзидара барои ҷомеаи фарҳангӣ мо пешниҳод мекунад. тавре баромадкунандагон зикр доштанд, саҳми чунин шахсон ба монанди Наим Ҳакимов дар рушди санъати тоҷик хелоназаррас мебошад. ӯ дар ҷодаи илми мусиқишиносӣ низ фаъолияти босамар намуда, ба ғайр аз навиштани китобҳо вобаста ба таърихи мусиқии халқи тоҷик ҳамзамон, нақши ӯ дар шинохти композиторони барҷастаи замони муосир хелоназаррас мебошад. айни замон шогирдон ва пайравони номбурда бо эҳсоси баланди масъулият баҳри эҷоди мусиқиҳои миллӣ ва муаррифии кишвар дар арсаи байналмилалӣ саҳми арзанда мегузоранд.